ассалому алайкум тамошобинони азиз, умед дорум ки хуб ҳастед. ҳозир оғоз мекунем видеои имрӯзаро аз бозори Корвон, даҳум дарвоза тарафи оптови, якум ряд 196 контейнер. беҳад либосҳои фасондора барои занҳо, бисёртар бори Туркия ва Тошкент астай. метавонед худи шумо омада бинед. муҳим он ки анамин Болшемерка бисёрай. бовар кунед, ма Корвона бисёр видео мекунам, аллакай медонам ки анамин вақте куртое ҳаст, курта бисёрай, аммо Болшемеркошон камай, чӣ дар бори Турки ва чӣ дар бори мисол Бишкеку, Узбекистону дигар ҷо. дар инҷа бошад интихоби анамин размерои калон беҳад зиёдай. марҳамат бинед, анами 300 сомон, ҳам пешаки курта хушрука кеткаш, ҳам аз қафоям хушрувак духтагиай. ина нигоҳ кунед, размерои ҳама намуд дора, размерои калон, аҷоиб фасон. 300 сомонӣ. ёдовар мешавам ки ин нархи донашай касе ки барои фурӯш, барои савдо мехоҳад харидорӣ кардан, ё ин ки барои худаш чандта мегирад, мисол ҳар хела, ва ё бо нархи оптум мешава арзонтар. инам ҳамин нарх 300 сомонӣ. ишла миражишай. ин намудое ки 300 сомонаву 250 сомона ҳастанд, дӯстони азиз. ин намудо бори Тошкентан, сифатҳои хуб. бори Тошкентам чанд намуд дора, бори Узбекистон. я намудаш мисол арзонай ва ё сифаташон уқа хушрӯ нест, а я намуди дигар сифати хубу, камакак нархаш қиматаракай. хулас ана ин намуд халатҳои бепоча, ино бори Туркиян, нархи донаш 250 сомон. дар зери комментарияи як видео пеш нависта буданд ки ба мо халатҳои туркии бепочаро нишон диҳед. марҳамат, ино некем тозамина нестанд. ҳамин чиза ма ба шумо ёдовар мешавам, дӯстони азиз, ки калтаян, қадошон калтаян, аммо поча надоранд, чун тоқа. ана ин намуд ҳастай курта стили туркӣ кати духтагиай, 300 сомон нархи донаш. ози боша и тарафда ҳамаш абаяҳои туркияй, куртаҳои туркияй ма барои шумо нишон метам якта ба якта ва нархошона мефаҳмонам. инами қафоша бинед. ана и курта бо ҳастай. и курта 300 сомонай нархаш. и куртаи чӣ хеле ки гуфтам бори анамин Тошкентай. ана и тарафда бошад, нигоҳ кунед, абаяҳо, абаяҳои тоза туркӣ. нархи абаяҳо сар мешава аз 500 сомонӣ то 800 сомонира. хеле зиёда ҷада абая ваёшон, намудошон, гулошон, ҳамаш сангҷои тоза сваровски кати ва материалошонам чӣ хеле ки меган якум сортай. марҳамат, кадом намуде барои шумо дар корай, ба ман нависед. мо доставка дорем. касе ки худаш мехоҳад омада бина, марҳамат биёед анами даҳум дарвоза тарафи оптови, якум ряд 196 контейнер бо нарх наво карда хутон интихоб карда харидорӣ намоед. бинед чӣ қадар бисёр аиҷа абаяҳои вилурӣ ҳастай, абаяҳое ки материалошон трикотажай. хулас хеле ва хеле васеа интихобаш. дар инҷа бошад анамин намуд куртаҳо ҳаст. и куртаҳо нархшон аз анамин сар мешавад аз 650 сомон то 750 сомонира. бахшиш хато кардам, аз 750 то 850 сомона. Болшемеркан бисёрош размерои калон доранд. метавонед ки бемалол интихоб карда харидорӣ намоед. ана ин намудо бо махсус бинед чӣ хел хушруванд. ин намудо Болшемерка ба ҳазур пайдо карда метавонед. фасоношон аҷоиб хушрувай. чӣ хеле ки гуфтам, ино тоза туркиян. ина марҳамат, занҳои азиз, касоне ки бисёртар менавистед, размерои калон мепурсидед, бинед ки чӣ куртаҳои туркӣ ва чӣ куртаҳои анамин борои Узбекистон ҳастай размерошон. касе ҳам хеле имконият дора, метавона худаш мисол дар Тоҷикистон боша, метавона худаш омада бо бина аз наздик. а касоне ки мехоҳанд ки мо ба Русия равон кунем, пас ана тамошо кунед, интихоб кунед. анами куртаҳо аз 750 сом сар мешава то 850 сомона. чӣ хеле ки анамун дута буд охироне ки навози нишон додам.
ва ёра ба гуфтаи фурӯшанда дар баъзе ҷоҳо 1000 ва 1100 сомонам ҳатто мефурӯшанд дар баъзе дуконҳо. барои ҳамин ҳам мехоҳам ба шумо пешниҳод кунам ки агар дар тоҷикистон бошеду чунин имконият дошта бошед, метавонед як бор омада худтон муқоиса кунед чанд дукона кадомеш ки ба шумо мисол дар корай арзонай аз уҷа харидорӣ намоед. ино чӣ хеле ки гуфтум бори туркиян. бори гуванҷӯ ҳастай, гуванҷӯи хитой борш ҳастай. дар 2-3 видео пеш буд, медонед 500 сомон ё ки 400 сомон ам хеле нархош. аз узбекистона чӣ тавре ки дидед бори нағзаш аз 250 сомон сар мешава бори хубаш, ва аз туркияра чӣ хеле ки дидед аз 750 сомон то 850 сомонияй. ҳамин чиза ба назар гиред ҳангоми бозор омадан. мисол ки бори вая гуванҷӯра гумони туркӣ карда мисол вай накунед, харидорӣ накунед. иҷа да абая аста, и абая бори ӯзбекистонай 300 сомонай. ина вилурияй инчунин иҷа да медонед анами хел безрукавкаву анами хел ваё ҳастай, жемпиро ҳастай. иноям бори туркиян аҷоиб хушрӯ стрижни лама меганам хеливу алпака 650 сомониву 700 сомони агар хато накунам. иҷа ози навистагӣ меброя 700 650 700 сомон. 650 сомонаш бе ваяй бе устинай безрукавка, ай 700 сомонаш анами хел палтуча боринай. ина бинед инамучам ҳастай бисёр хушрӯ остиношонда ҳамхе сангои сваровски кати дизайн кардагиай 700 сомон ваям. иҷада ҳаст кашмир и бори ӯзбекистона янами намуд жемпири дароз. и медонед анами қадарай дарозиш 300 сомонаш бо ҳастай ки то замина дарозай и 450 сомонай нархаш. ина нигоҳ кунед ғавсаки хушрӯ. агар дар кор бошад нависед, мо доставка мекунем. доставкаи мо тавассути почтаяй ки аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта ба Русия мераса. нархи 10 кило бор 370 сомонай. ана ин ламираж астай 250 сомон. дӯстони азиз, ёдовар мешавам барои шумо ки анами куртои ламиражҳо 150 сомона яму дигару дигаршам ҳастай. ма дар видеои пешина барои шумо нишон додагӣ будам. иҷада бошад дар иҷа анамихе туркиёшу мисол бори ӯзбекистон ба шумо пешниҳод карда шудагиай. ана ино хамилёнои туркӣ курто 650 сомонӣ. ина бинед агар дар кор бошад метавонед бори дигар суратша гирифта ба ма равон кунед, мо ба шумо доставка мекунем. нигоҳ кунед дар инҷа чӣ қадар курто ҳастай. баъд безрукавкаҳои бори ӯзбекистон ана ин намудо барои ҳозира фасл, ҳозира мавсим, ино нархошон 150 сомон, вале болшемерка нестанд. то ами размери 50-ра доранд ба фикрам. тамом болшемерка нест. анайхе халато ҳастай, халатои вирсачи ламиражи, ино бе почаян, то размери 52-ра доранд. ду ранга, ду гулай. нигоҳ кунед 150 сомонай ба фикрам. 150 сомонай. ҳозиҷа бо навистагай меброи набинед чӣ доранд. капюшон доранд. ламираж. тамошобинони азиз, ман рақамҳои телефона дар рӯи экран мемонам. вотсапа анами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, и рақамҳои вотсапи манай. метавонед ки нависед ё ин ки голос равон кунед. албатта ки ман ҷавоб метиҳам ба анамин саволҳои шумо доир ба доставка ё ин ки чизи дигаре ки доир ба мавзӯъҳои видеои мо мешава. анаи намуд медонед материалаш жемпирияй, худаш туркӣ. пешаш ҳам хе абманкай ранги рӯбашка омадагиай кнопка дора, вале абманкай кушода намешава. 750 сомонӣ. камакак хеле видео аз наздик мебинед евростил метова. медонед аз рӯи материалаш анами куртош
амхе нархо 750 650 850 дар иҷада мехоҳам анаи вая нишон тиём абаяра и ҳамроҳуш курта дора курташ беостинай иҷа ҳам сиёҳуш аст ҳам коричневиш ҳами абаяра нархи 800 сомонӣ сангчош тоза худаш вилюруш якум сорти тоза ва инчунин остиноша бинед чихе хушрӯ бобончикати оро додаштагиай ин амуд абаяҳо ҳози мисол вайш буромадаги нестай дубликати мисол бори узбекистонуш ё ин ки бори вайш буромадаги нестай хитоюш хулас дар иҷа ами мағозае ки ман имрӯз видео кардам ами дуконе ки ман видео кардам хеле интихоби васеъ дора барои махсус барои занҳо барои он шахсоне ки мисол чӣ бори туркӣ мехоҳанд харидорӣ кунанд ана бинед дар иҷада анамхе вай астай джемпер костюмое ки аз болои курта мепӯшӣ туркиш 250 сомон распродажа кардиян вилюрай остиношунам хеле нигинчокати оро додаштагиай ҳаминора ваёшам ҳастай бори ӯзбекистон ҳастай баъзе ҷоода 150 сомонай бори ӯзбекистонаш аиҷада боша бори вайш туркиш